Гирифтам. Устод, мумкин аст? Марама. Ҳоким Шарипов, а? Имтиҳонда тайёрем? Рости гап, устод, имтиҳондам тайёр нестему. Навакар падарам гузашт. Мегум, баҳомона мегузаштем, устод. Ҳеҷ гап не. И аз сари фарзанди одам ҳар чи бояд бигзарад ман. Хуб. Зиқ нашав, ҳокимҷон. Ин рӯзо аз сари тамоми одам мегзарад. Зиқ нашав. И падарат касал буд? Не, устод, ягон касал набуд, ягон чӣ набуд. Хай, мегӯй гузашт ку? Не, на, ба пеши донишгоҳ гузашт. Марҳамат. Салом алейкум, акаҷон. Ва алейкум ассалом. Тоза акаҷон, тинҷе, саломатӣ хуб аст? Ака, файрод кардем, моро мумкин аст бидурем? Марҳамат, дароед. Салом алейкум, акаҷон. Ва алейкум ассалом. Нази ака, сози саломатӣ хуб аст, ҳавола хуб аст, тинҷе, ҳама наст, тинҷ. Раҳмат, раҳмат. Раҳмат, акаҷон. Сироғ кардин, акаҷон. Тинҷӣ буд, акаҷон, моро файрод кардин, шумо ҳамиҷа повиска рӯй карда будем, омадем, акаҷон. Тинҷӣ буд. Ному насабатон? Ному насабам Комилҷон Бердиев, акаҷон. Комилҷон Бердиев, а? Аз номи шумо аризаи шикоятӣ омадагӣ. Э, чӣ хел, акаҷон, шӯхӣ наки, чӣ хел аризаи шикоятӣ омадагӣ ай номи мо? Ман ягон бачаи ганда набошам, ака, ягон бача айра, ягон каса кор надорам, ака, илтимос, ака, ман бачаи сигареткаш набошам, бачаи носкаш набошам, бачаи арақхӯр набошам, бачаи як кори дигарро бад мекардагӣ набошам, акаҷон. Ҳама ҳурмати иззатро мекунад, ай кӯдаки хурдсол то пиронсоларо ҳурмати иззатро мекунад, акаҷон. Ман ҳурмат мекунам ҳамаша, акаҷон. Илтимос, ҳам шӯхиётона бумона, илтимос, акаҷон. Ай чӣ сабаб шикоят омадагӣ, акаҷон? Аризаи шикоятӣ ҳамин ки шумо мувофиқи қонун ба ҷавобгарӣ кашида мешавед, чунки барои чӣ, акаҷон? Барои он ки шумо дузанаед. Не, акаҷон, шӯхӣ наки, илтимос, шӯхӣ наки. Чӣ мекунам шӯхӣ, гапҳои шӯхӣ намемонад. Илтимос, ака, ҳами илтимос мекунам, ай шумо илтимоси бисёр мекунам, акаҷон. Ҳам гапи дурӯға ки гуфта, ака, шумо роқи. Ҳами ҳамсоя, да ҳамсоя дорам, ака, илтимос, ҳамун шӯхӣ мекунам, гапҳои ҳами чӣ хеле ҳамсоя ба ҳамсоя, акаҷон, ҳами гапҳои дурӯғ роз ҳар ҷо меоранд, ин ҳами илтимос бо ҳам хеле накунад, зиндагӣ ма вайрон кунад, акаҷон, дурӯғ. Ин ҳами ҳамсояи дига ман ҳами дизанай, дизанай бечора гуфтам ба ҳамаи ҳами қариб дизанагиш, айна ӯ зан шам монда. Илтимос, ҳамин гапа кӣ гуфта, акаҷон? Як бор ман бифаҳмоне ки ман бифаҳмам, акаҷон, ҳамин аризаи шикоятиро кӣ кардаги, акаҷон? Аризаи шикоятиро, бародар, айноми занатон. Айноми занам? Бале. Кадомиш? Вале ҳамин масъалаи говдуздӣ бисёр рафтеста. Бе, бе. Дузд? Дузди чӣ ту? Э, ака, чӣ хеле дуз астағфирулло бигӯ. Ранги дуздо метавӣ. Э, не, гов ман хона бурдасам, ба гов там ба хонат бари баъд дуздӣ. Маҷбур каша када бугеси ку? Хай, каша када мебариша, бо чӣ хеле мебариш агар не? Нахуд гова каша када бибарам. Э, ака, э, агар ҳамира ҳам бандиш тела када мешид, гу мана тела када мебурдам. Хуб, ташаккур. Хуб, марҳамат, нафари дигар иҷоза диҳед. Марҳамат, худтонро муаррифӣ кунед. Ман кори гурӯҳи чорум мебошам, Бердиев Комилҷон. Хуб, Барқкори гурӯҳи чорума Бердиев Комилҷон. Кане гап занед, ку трансформатор чӣ хел кор мекунад? Трансформатор. Хай, трансформатор тарзи трансформатор, тарзи кор карданаш, хай, трансформатор заз карда кор мекунад. Бердиев Комил, шумо нафаҳмидед саволам. Савол барои шумо, ба фикрам, фаҳмо набуда. Оё трансформатор кадом роҳҳоро иҷро мекунад ва ба кадом роҳҳо, масалан, кор мекунад? Ҳамино барои мо фаҳмонед. Хай, трансформатор гуфтем, бо агар мо дар бораи трансформатор ҳамон қадар гап задем, гап бисёр асту, лекин дар вақти зимистон трансформатор агар равғанаш кам бошад, бунгаз карда кор мекунад. Алло, ҳоким, э бача, овозат наёмадестай. Алло, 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 ҳоким, овозат наёмадестай, мегум. Э бача, овоз вообще шунавида нашидестай, намешнавам овозта. Алло. Соз. Ҷоном, за чихе? Соз. Комилбой, сози, тинҷи? Меша, сози, тинҷи, назар, тачоло чачо назар, ҳама соз, ҳама дуруст. Саломатият хуб, тинҷи дига. Чо кади? Дидим та иҷа. Ай, ай, биё месаб, на? Ай, дидим. Хада хеле хам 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 рост кесаб. Чи да, чи да хеле кади? Хай, нами сим-карта нахабидеса, охи, нами мавҷ нест, овоза шинавида нашидеса. Э, хай, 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 фаҳмидим, фаҳмидим, чи, чи, чи. Те сим-картата ба кадом чи гирифти, паспорт? Ба ӯ паспортҳои пешина, охи. Сим-картата ба ҳам паспорт пешина гирифти? О, ака. Э, диди, диди, ахи, те намефаҳми, те дар телевизор рекламаро, ахборро тамошо накарди? Кадом реклама? А, диди, охи, та диди, диди, дига мав паспорти ки нагира қабул накардеста. Ба паспорти пластики меқафа, фаҳмидӣ?